бо ибтикори сараёсати ҳифзи муҳити зисти вилояти Хатлон ва бахши ҳифзи муҳити зист дар ноҳияи Хуросон дар талу теппаҳои канори шоҳроҳи Душанбе Бухтар Панҷипоён дар ҷамоати деҳоти Фахрободи ноҳия дар доираи амалигардии барномаи давлатӣ оид ба кабудизоркунии Ҷумҳурии Тоҷикистон барои давраи то соли 2040 маъракаи васеъи ниҳолшинонӣ баргузор гардид. Дар ин тадбир ки бо ҳадафи сабзгардонӣ ва беҳтарсозии муҳити зист роҳандозӣ шуд, роҳбарияти ноҳияи Хуросон, масъулини соҳаи ҳифзи муҳити зист, ҷавонону ихтиёриён ва сокинони маҳаллӣ фаъолона ширкат варзиданд. тибқи иттилоъ ин навбат дар маъракаи сабзгардонӣ 1500 бех ниҳоли сояфкану ҳамешасабз шинонида шуд ки ба гуфтаи мутахассисон ниҳолҳои шинонидашуда на танҳо ба ободии муҳит ва беҳбудии манзараи канори роҳ мусоидат мекунад, балки дар коҳиш додани таъсири эрозияи хок, тоза нигоҳ доштани ҳаво ва таъмини муҳити солим низ нақши муҳим дорад. дар ноҳия нақшаи мо 22000 ниҳоло мебошад. аз он ҷумла ниҳолҳои ҳамешасабз, ороишӣ ва дигар намуди дарахтон. мо имрӯз дар ҷамоати Фахробод ба нақша гирифтем ки дар ҳамин ҷамоат 1600 ниҳол дарахтони ҳамешасабз шинонем ва дар шоҳрои Душанбе Бухтар Панҷипоён ки дар шоҳрои байналмилалӣ аст, мо ба нақша додем дар ҳамин ҳафта 5000 ниҳолҳои ҳамешасабзе ки ба ҳамин боди ҳаво ба ҳамин чӣ мутобиқ ҳастанд ба нақша дорем бояд бишунем. ёдовар бояд шуд ки имрӯз дар доираи амалигардии барномаи давлатӣ оид ба кабудизоркунии Ҷумҳурии Тоҷикистон барои давраи то соли 2040 дар ҳама шаҳру ноҳияҳои вилояти Хатлон корҳои сабзу хуррамгардонӣ бо вусъат ҷараён дорад. бояд гуфт ки барномаи давлатӣ оид ба кабудизоркунии Ҷумҳурии Тоҷикистон барои давраи то соли 2040 бо мақсади беҳдошти вазъи экологияи ҷумҳурӣ, пешгирии таъсири номатлуби тағйирёбии иқлим ва муҳайё намудани шароити мусоиди зисти аҳолӣ аз ҷониби ҳукумати мамлакат таҳия гардидааст ки амалӣ намудани чорабиниҳои мушаххаси барнома ба сабзу хуррамгардонии ҳудуди мамлакат, шинонидан ва парвариши дарахту бутаҳо дар ҳудуди ҳар як маҳаллаю ҷамоат, идораҳои маъмурӣ, талу теппаҳо, шафати шоҳроҳҳо, соҳили дарёҳо ва қадқади ҷӯйборҳо равона гардидааст. имрӯз ки мо дар шоҳрои байналмилалии Душанбе Бухтар қарор дорем, маҳз бо ҳамин роҳ ҳар рӯз садҳо меҳмонони дохилию хориҷӣ ба вилояти Хатлон сафар мекунанд ва аз вилояти Хатлон ба шаҳри Душанбе сафар мекунанд. миллати фарҳангпарвари мо дар ҳамаи соҳаҳо фарҳанги хоси худро доранд ва мо маҳз шоҳрои байналмилалии Душанбе Бухтарро ба он хусус интихоб намудем ки барои ободу зебо намудани амин шоҳроҳ саҳми худро гузорем. дар маҷмӯъ маъракаи сабзкорӣ дар талу теппаҳо ва канори шоҳроҳҳо дар ҳудуди ҷамоатҳои деҳоти ноҳияи Хуросон иқдоми муҳим барои ҳифзи муҳити зист ва рушди устувори экологӣ мебошад. бо шинонидани бештари дарахтон ва идомаи чунин тадбирҳо метавон муҳити худро тоза ва табиати худро сабзу зебо нигоҳ дошт.